шавқат ва дигар шахсоне ки имрӯзҳо дар тоҷикистон ҷон ба каф гирифта баҳри наҷоти шаҳрвандон аз бемории сироятӣ COVID-19 талош мекунанд, хизматашон дар хотираи мардум ва дар саҳифаҳои таърих абадан сабт хоҳанд гашт. хислатҳои накӯ ва ташаббусҳои инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро соҳибкорони маҳаллӣ ҳамаҷониба пуштибонӣ намуда дар ин рӯзҳо ба табибон кӯмак мерасонанд. Ин навбат дар доираи сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби раисати донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ба аҳли ҳайати кормандон ва табибони муассисаи давлатии Маркази миллии тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон шифобахш маводи дорувори ниқоб ва либосҳои махсуси муҳофизати тиббӣ ки дар парки технологии донишгоҳи аграрӣ омода карда мешавад кӯмак карда шуд ки ин иқдом барои муҳофизати саломатии табибон пешбинӣ шудааст. ба ҷуз аз молҳои тиббӣ инчунин кӯмакҳои моддӣ ки фарогири орд, равған, бринҷ, картошка, пиёз буд ба табибон ва ҳамшираҳои шавқати беморхонаи мазкур расонида шуд. раисати донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ва ҳайати профессорону устодону кормандони он сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пайгирӣ намуда дар самти мубориза бар зидди касалиҳои сирояткунанда пайгирӣ намуда як қатор кӯмакҳо ба кормандони беморхонаҳои ҷумҳуриявӣ расонда истоданд. табибони миллати тоҷик бениҳоят хизматҳои шоиста карда истоданд. онҳо ҳатто ҷони ҳам худу ҳам аҳлу байти худро дар хатар гузошта бетанаффус шабонарӯзӣ фаъолияти корияшонро идома дода истоданд. мо кишоварзон низ бетараф нестем дар ин самт, тайёр ҳастем ки ҳамавақт кӯмаки ҳам моддию ҳам молиявии худро ба табибони ҳозиқу ҳамхори ҷумҳурӣ расонем. устодони донишгоҳ иқдом гирифтанд ки рӯзҳои наздик як миқдор маблағи дигар аз ҳисоби музди меҳнаташон ва ҳамон сурат ҳисобе ки дар сарраёсати хазинадории марказии вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шудааст хоб ҳамчун кӯмак боз ирсол намояд. табибони муассисаи давлатии Маркази миллии тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон шифобахш барои кӯмаки зерин ба кулли кормандони донишгоҳи аграрӣ изҳори миннатдорӣ баён доштанд. кӯмаки навбатӣ аз тарафи донишгоҳи аграрии Тоҷикистон дастрас шуд ба мо маводҳои хӯрока барои ниёзмандон, кормандон, барои беморон. мо бисёр сипосгузорем, бениҳоят миннатдорем ва ташаккури зиёд менамоем. таъкид кардан ба мавриде аст ки кӯмак кардан ба табибон ва ҳамшираҳои шавқат дар ин рӯзҳо барои рӯҳбаландӣ ва дилгармии онҳо нисбат ба кор воситаи муҳим дониста мешавад. бояд гуфт ки аз ҷониби раисати донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ба табибони беморхонаи шаҳрӣ як ба номи Ахмед Каримов низ чунин кӯмакҳо расонида шуда буд. Аҳлиддин Нурулло Баҳодури Қурбон, Убайдулло Сайвалӣ барои барномаи ахбор. дар натиҷаи ҷаҳду талошҳои пизишкону кормандони миёнаи тиббии беморхонаи марказии ноҳияи Данғара шумораи гирифторони бемориҳои сироятӣ аз ҷумла илтиҳоби шадиди шуш коҳиш ёфта истодааст. имрӯз 17 нафар бемор пас аз табобати пурра ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи Данғара. аз рӯзҳои аввали пайдоиши бемории нави COVID-19 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат тадбирҳои зидди эпидемикӣ идома дошта, дар ин самт корҳои зиёди зарурӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла дар беморхонаи марказии ноҳияи Данғара шароитҳои мусоиди ба табобат фаро гирифтани нафарони сироятёфта муҳайё буда, табибон бо фаъолияти шабонарӯзӣ тавонистанд аллакай як гурӯҳ шаҳрвандонеро ки бо нишонаҳои ҳамин беморӣ бистарӣ шуда буданд муолиҷа намоянд ва имрӯз нахустин гурӯҳ бо шумораи 17 нафар баъди гирифтани табобат ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонида шуданд. ба асосгори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирӣ бевосита нисбати ин беморӣ миннатдоргии худро баён мекунем ва миннатдоргии худро ба кулли кормандони ҳамин шуъба ва беморхона баён мекунем. таври нафарони шифоёфта иброз доштанд дар беморхона вобаста ба табобат фаро гирифтани сироятёфтагон ҳама имкониятҳо муҳайё буда, табибон бо истифода аз шароитҳои мавҷуда бо риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ кору фаъолият менамоянд ва баъди муолиҷа намудану ба ҳаёти муқаррарӣ гусел намудани нафарони бистарӣ гардида ҳамзамон ба онҳо тавсия медиҳанд ки гигиенаи шахсӣ ва қоидаҳои беҳдоштиро ҳатмӣ риоя намоянд. дар беморхонаи марказии ноҳияи Данғара зиёда аз 100 адад катҳо барои қабули беморон дар ҳолатҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст.
ҷаҳду талошҳо ва ҷонисорию фидокориҳои табибону кормандони беморхонаи марказӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, соҳибкорони бонангу номус ва ашхоси саховатпеша мунтазам қадршиносӣ мегарданд. имрӯз аз ҷониби шахсони саховатпеша ба 54 нафар кормандони беморхона якхалтаги орд, равғану биринҷ, шакар ва сабзавоту полезӣ кӯмак карда шуд. ҳамчунин барои муолиҷаи беморон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ширкати нақш, сифатфарм ва соҳибкор Шамсулло Соҳибов дороворӣ ва дигар маводи зарурӣ ба беморхона ворид гардид ва ин иқдом аз ҷониби шахсони саховатпеша идома дорад. Салоиддин Неъматов, Завқибек Файзуллоев барои барнома иттилоотии ахбор аз ноҳияи Данғара. мавзӯи дигар, раванди иҷрои корҳои сохтмонӣ дар иншооти маъмурию истиқоматии баландошона, хизматрасонию маишӣ ва ғайра дар шаҳри Душанбе аз рӯи нақшаи қаблан тасдиқшуда идома дошта, сохтмончиён дар шароити мутобиқ кор мекунанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе асосан сохтмончиёни маҳаллӣ бо фармоиши ширкатҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 250 иншооти таъиноти гуногун кор мекунанд. гузориши Садриддини Сироҷиддин. дар 255 иншооти гуногун таъиноти бунёдшаванда аз қабили биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, маъмурию хизматрасонӣ ва маишӣ низоми муайяни корӣ ҷорӣ буда, дар ҳар яки он вобаста ба ҳаҷми кору иқтидори ширкати сохтмонӣ сохтмончиёни маҳаллӣ ҷалб шудаанд. имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе, дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе, дар ҳар як иншооти бунёдшаванда аз 50 то 200 нафар сокинон бо ҷои корӣ ҷалб гардиданд. аз ҷониби сароясати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда, ҳар як ширкат барои таъмин намудани бехатарии сохтмончиён вазифадор гардиданд. корҳои сохтмонӣ ин ҳам дар заминаи нақшаи генералӣ асосан дар биноҳои баландошонаи истиқоматии кӯчаҳои Айнӣ, Неъмат Қарабоев, Саъди Шерозӣ, Шевченко, Бухоро, Мирзо Турсунзода, Пӯлодӣ, Саид Носир Бухоро ва Хиёбони Рӯдакӣ авҷ доранд. сохтмонҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз рӯи нақшаҳо, графикҳои қаблан таҳия шуда бетаваққуф рафта истодааст. шумораи умумии сокинон, хоса сохтмончоне ки барои иҷрои корҳо дар иншооти бунёдшаванда ҷалб шудаанд, имрӯз беш аз 1000 нафарро ташкил медиҳанд. барои бунёди корхонаи коркарди санг дар минтақаи саноатии шаҳри Душанбе зиёда аз 70 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. рафти корҳои сохтмонӣ хуб аст, иҷрои корҳо аз рӯи нақша рафта истодааст. чӣ гуное ки мушоҳида мекунед, дар ин қитъаи сохтмон мо коркунони ин қитъа бо ҳама шароитҳо аз ҷониби ширкати сохтмонӣ муҳайё шудаем. дар минтақаи саноатии шаҳри Душанбе воқеъ дар кӯчаҳои Айнӣ ва Зебунисо 9 корхонаи азими истеҳсолӣ бунёд мегардад. агар қисме аз ин корхонаҳо аллакай ба истеҳсоли маҳсулот шурӯъ намуда бошанд, дар боқимонда корҳо бо авҷ идома меёбанд. дастрасӣ ба масолаи сохтмонӣ асоси пешрафти кор аст ва дар ин самт низ сохтмончиён мушкил надоранд, зеро ширкатҳо дар ҳамкорӣ бо корхонаҳои истеҳсолкунанда, асосан корхонаҳои ватанӣ, шартнома баста давра ба давра ва дар муҳлатҳои муайян масолиҳи лозимаро таъмин менамоянд. имрӯз дар пойтахт ширкатҳои сохтмонии ватании дорои иқтидори бузурги корӣ бо ҷалби сохтмончиёни ватанӣ, сокинон аз гӯшаву канори мамлакат ба бунёди бинову иншооти замонавӣ, яъне ҷавобгӯ ба талаботи замони муосири шаҳрсозӣ, инчунин таъмиру таҷдиди роҳ ва дигар иншооти мавҷудаи зарурӣ машғул мебошанд. тибқи нақшҳое ки аз тарафи ширкати муайян гардидааст, дар 10 иншоот ва биноҳои шаҳри Душанбе зиёда аз 239 нафар коргарони сохтмонии маҳаллӣ кор карда истоданд. зоҳир гардидани таваҷҷӯҳи махсус аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба корҳои ободонию созандагӣ боис бар он гардидааст ки симои аксари кулли кӯчаву хиёбон ва шаҳраку маҳаллаҳо дар пойтахт тағйир ёфта, дар ҳар кадоми он шароити мукаммали кору зиндагӣ ба мардум муҳайё карда шудааст ва ин раванд мин баъд низ идома хоҳад ёфт. Садриддин Сироҷиддин, Аҳалдини Карим барои барномаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Вахш бо истифода аз гармхонаҳо дар самти истеҳсоли маҳсулоти тару тозаи барвақтӣ ба натиҷаҳои хуби меҳнатӣ расида, имрӯзҳо ҳосили фаровон ба даст оварда истоданд. то ба имрӯз зироатҳои намуди гуногун ҷамъоварӣ гардида баробари таъмини бозорҳои маҳаллӣ ҳамчунин ба дигар шаҳру ноҳияҳо низ пешниҳод шуда истодааст ва ин раванд идома дорад. ҳамкорамон Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид гузориш омода намудаанд.
فراوانی بازارهای استعمالی مملکت با مواد غذایی پیش از همه از کشاورزان وابسته است، زیرا آنها که در زمین شب و روز زحمت کشیده حاصل به دست میآورند و از محصول دست آنها دیگران بهره‌ور میگردند. از این لحاظ نقش کشاورزان در تامین امنیت عضوقواره مملکت خیلی هم بارز است. برزگران ناحیه وخش در این سمت فعالیت نظررس دارند. در برابر کشت زراعت کشاورزی در میدانهای کشاد و زمینهای نزد حولگی آنها گرمخانه‌های موسمی و دائم عمل کننده بنیاد گردیده به پرورش و استحصال سبزیجات بروقتی از جمله پمیدور و بادرنگ و کبودی‌ها مشغول هستند. جماعت دهات تاجیک‌آباد در حدود ناحیه مکان اساسی استحصال سبزیجات گوناگون دانسته شده. از این لحاظ در این شب و روز کشاورزان از داخل گرمخانه‌ها و میدانهای کشاد خواجگی‌های دهقانی با جمع‌آوری نمودن محصولات گوناگون در فراوانی بازار سهمگذاری می‌نمایند. مهنتکشان جماعت دهات تاجیک‌آباد پیشتر هم حاضر هم زمین‌های نزد حولگی، زمین‌های پرزیدنتی و زمین‌های سهمی خود را پورا ثمرانک استفاده می‌برند. هر سال از هر زمین 2-3 حاصل میگیرند. امروزها در زمین‌های آنها پمیدور، بادرنگ، بلغاری کاشته شده است. 4 کس کار میکنیم در همین زمین. همین محله همش زمین‌ها هم خیلی بادرنگ دارن، پمیدور دارن. بعد ای با این مبینات جواری کاشتگان، لوبیا کاشتگان. این پلاکو کناشید میگیریم، باید باز سازیدن میگیرن. با گفته مسئولین دهقانان خواجگی‌های دهاتی مذکور کار و طور براه ماندند که تا ماه ایون از گرمخانه‌های خویش حاصل خوب می‌رویانند. زحمت شبانه روزی کشاورزان اصیل جماعت دهات تاجیک‌آباد است که آنها شروع از اول سال تا به امروز حاصل دسترنج خویش را جمع‌آوری نموده بازارهای یکچند شهر و نواحی ولایت را با محصولات غذایی تامین می‌نمایند. ساکنان جماعت دهات تاجیک‌آباد از قدیم به ساحه آبچه‌کاری و همین سبزیجات‌کاری تجربه بوی دارند، زمین رو به حد خوب استفاده میبرند. همین محصولات بروقتی رو در بازارهای شهر باختر، شهر دوشنبه دیگر تامین میکنند. بنا به اطلاع ریاست کشاورزی ناحیه وخش تا حالت 12 می سال روان از حدود ناحیه بیش از 800 تن محصولات گوناگون حاصل جمع آوری شده است که این زیاده از 86 تنش تنها از داخل گرمخانه‌ها بوده، اساساً پمیدور و بادرنگ را در بر میگیرد. در این برابر ساکنان از زمین‌های نزد حولگی نیز به طور وسیع بهره برداری نموده حاصل فراوان سبزیجات تر و تازه بروقتی خوش‌صفت را پیشکش هموطنان می‌گردانند و از این حساب فایده خوب به دست می‌آورند. در 20 سوتق 2 ترانشه کردیم. ما همین زمینامون 2-3 مرتبه حاصل می‌گیریم. من یکمش پمیدور و من مکه با تیرامای اگر چکنیم کارتوشکا می‌کوریم. زندگی هم پشتی همین دهقانی. طبق معلومات‌های آماری زمین‌های نزد حولگی ساکنان ناحیه وخش بیش از 5000 گکتار را تشکیل می‌نماید که در آن مدنیت بلند مناسبت با زمین از جانب کشاورزان خیلی خوب مشاهده می‌گردد. این است که امروزها حاصلناکی فراوان محصولات گوناگون در گرمخانه‌های موسمی که مجموعاً حدود 40 گکتار میباشد خیلی خوب به نظر رسیده. این حالت می‌تواند برای تامین احتیاجات سبد استعمالی ساکنان با محصولات استعمالی غذاناک مساعدت فعال نماید. خداداد رجب، اسکندر سعید، ناحیه وخش، اخبار. بینندگان گرامی